салом дӯстон, имрӯз мо хабар надорем, имрӯз мо бомба дорем. Маводи таркандаи бо номи Роналду ба таркиш омад. Мусоҳибаи Роналду ки ба қиссаи ишқу муҳаббати ӯ бо дастаи Манчестер Юнайтед нуқта мегузорад. Ҳамвагари 37 сола ба рӯзноманигори англис Пирс Морган мусоҳиба дод. Пештар аз ҳама бояд дарк кард ки Пирс Морган яке аз хайбкунандаҳои асосӣ дар журналистикаи варзишии Англия ба ҳисоб меравад. Футболбозон ба назди ӯ барои рози дил кардан мераванд. Чунин мусоҳибаи кушодро Криштиану ғайр аз ӯ ба ҳеҷ кас дода наметавонист. Пурра дар бораи ин сенсатсия маълумот гирифтан мехоҳед? Пас бояд акнун ба канали мо обуна шавед ва мо боварӣ дорем ки лайки худро ҳам дареғ намедоред. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x ба ҳисоб меравад. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то ҳаҷми $100 бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. шакли пурраи интервюи Роналду рӯзи 16 ноябр мебарояд, аммо чанд ҷумларо аз дохили он Морган аллакай дар саҳифаҳои иҷтимоӣ гузошт ки резонанси бузург ба вуҷуд оварданд. Он чизе ки аз интервю то ба ҳамин соат маълум аст, албатта ба шумо пешниҳод мекунем. Роналду аз нуқтаи назари ҳимояи худ, характери худ ва дарку бинишаш ҳолати кунунии эмюро баҳо дода, пуху пуррақи ҳамаро баровард. акнун мегузарем ба суханҳои Роналду. ман эҳсос мекунам ки дар эмю нисбати ман ноэҳтиромии бузург карданд. дар ин кор на танҳо сармураббии даста, балки чанд бачаҳои дигар ҳам ширкат варзиданд. ман Эрик тен Хагро эҳтиром намекунам. маро дар даста уқоби сафед карданд то ҳамагон маро бад бинанд. ба даста мураббиёне меоянд ки умуман номаълум онҳо киянд. барои мисол Рагник, агар ту сармураббӣ набошӣ, пас чӣ тавр дар ин вазифа дар дастаи бузурге мисли эмю кор мекунӣ? ман дар бораи чунин мутахассис ҳатто боре ҳам нашунида будам. Тен Хагро умуман эҳтиром намекунам, чунки ӯ маро ҳурмат намекунад. сер Алекс аз ҳама беҳтарин медонад ки даста роҳи нодурустро интихоб намудааст. ҳама медонад. шахсоне ки инро намебинанд, танҳо хоҳиши дидан надоранд. ман Манчестер Юнайтедро дӯст медорам. мухлисонаш ҳамеша дар қалби ман ҳастанд, вале агар клуб ба қуллаҳои баланд расидан хоҳад, бояд бисёр чизҳоро дар дохил иваз кунанд. аз он замоне ки Фергюсон аз эмю рафт, ман ягон пешравиро намебинам. ба сети барои он нагузаштам ки сер Алекс ба ман занг заду гуфт: ту ба Манчестер Сити намеравӣ. ман хуб шудааст, боз гуфтаму эмюро интихоб кардам. агар даста роҳи нави тараққиётро аз ман оғоз кунад, зид нестам ва омодаи ин кор мебошам. дар тамринҳои тобистона барои он иштирок накардам ки духтари 3 моҳам дар беморхона буд. боиси таассуф аст ки роҳбарияти эмю ин сабабро зери шубҳа монданд. вақте ки ба эмю баргаштам, интизор доштам ки куллан инфраструктураи нав мебинам, аммо ҳамаи чиз аз рӯзи рафтанам бетағйир мондааст, гуфт Роналду. ғайр аз ин гапҳои рӯ шуд, Роналду ба сари яке аз легендаҳои бузурги эмю Вейн Руни тири ғамашро холӣ кард. бояд донед ки Руни ҳамлагари португалиро пайваста танқид мекунад ва мегӯяд ки қарори аз ҳайат берун кардани Криштиану дуруст аст. дар ин бора Криш чунин гуфт ва ман инро худам мехоҳам баён кунам. ман намедонам Руни маро барои чӣ танқид мекунад. шояд барои он ки ӯ карьерашро хеле барвақт аз ман ҷамъбаст карду ман то ҳол бозӣ карда истодам. ман намегӯям ки аз Руни дар ҳамаи ҷиҳатҳо беҳтар ҳастам, ҳатто агар ин ҳақиқатам бошад, гуфт Роналду. хуб дӯстон, ана ҳамин тавр чӣ метавон гуфт? худатон ҳама чизро дидед. Роналду зери роҳбарии Тен Хаг ба машқхона омад, аз ҳайати захиравӣ ба майдон омаданро инкор кард, аз курсиҳои эҳтиётӣ худсарона рафт. фикр дорам қисми зиёди мухлисони эмю дар ин ҳолат тарафи Тен Хагро мегиранд. ин танҳо қисме аз мусоҳибаи Криш буд. давомнокии он 90 дақиқа мебошад ва он 16 ноябр мебарояд. давомнокии зиёди он ҳамаи бозингарони эмюро ба қару ғазаб хоҳад овард. бояд гуфт ки имшаб Манчестер Юнайтед бо Фулхем рақобат карда дар сониҳаҳои охир бар ивази вундеркинди нави худ Гарначо пирӯзӣ ба даст овард. дар ин бозӣ Роналду ба рӯйхати футболбозон ворид карда нашуд ва ин дар мавсими ҷорӣ маротибаи дуюм пайҳам буд. дар бозии даври қаблӣ бо дастаи Астон Вилла низ Роналду ба рӯйхат роҳ наёфт ва баъди ин ӯ аз эълони ҷанг хабар дод. бо эҳтимоли зиёд Роналду аллакай там ба таслим додааст ва баъди ин дар либоси дастаи дигар ба майдон меояд. аммо мисли дигар варзишгарони дастон ӯ ҳам ба таври ҳузнангез рӯ ба нишеб меорад ки бисёр боиси афсӯс аст. мо дар нашрҳои дигар ин мавзӯъро пайгирӣ мекунем. шумо бошед дар ин бора ақидаҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле ҷолиб аст.
Дани Олмо метавонад карьераи худро дар растаи Реал Мадрид идома бидиҳад. Футболбози испанӣ то ҳол дар сафи РБ Лейпциг бозӣ карда истодааст. Дар чанд равзанаи хариду фурӯши бозингарон ҳамагони ин бозингарро ба дастаи Барселона раб медоданд. Гап сари он меравад, ки Олмо дастпарвари мактаби футболии Ла Масияи Барса аст. Чанд кӯшиши баргардонидаи ин дастпарвар ҳам аз тарафи каталониҳо қаблан дида мешуданд ва аммо ҳамеша омилҳои пайдо мегаштанд, ки сади ин трансфер мешуданд. Олмо сараввал дар ҳайати Лейпциг бозиашро хеле хуб карду пас он дар чемпионати Аврупо рақобатҳои беҳтаринро манзури ҳамагон намуд. таваҷҷӯҳи бузурги Барса ҳам аз ҳамон вақт оғоз ёфт, вале ҳамакнун рақиби азалии Барса Реал Мадрид мехоҳад дастпарвари душманро ба сафи худ орад. Бо ин ро канори майдонро мадридиё боз пурқувват кардани ҳастанд. Барои мубориза дар чанд фронт будани чунин бозингар аҳамияти бузург дорад. қарордоди кунунии Олмо бо дастаи Лейпциг то тобистони мавсими оянда ба анҷом мерасад. Нархи ӯ 40 миллион евро гуфта мешавад. Илкай Гюндаган метавонад корномаашро дар чемпионати Испания идома бидиҳад. Ба ин футболбоз дастаи Барселона мароқи хоса зоҳир кардааст. Каталониё мехоҳанд дар маркази майдон бозии худро беҳтар карда яке аз нимҳимоятгарони Манчестер Ситиро ба сафашон ҷалб кунанд. Варианти асосӣ дар ҳамин мавқеи хатти нимҳимоя бозингари дигари Манчестер Сити Бернардо Силва мебошад. Аммо дар Каталония хуб пай мебаранд, ки дар амал татбиқ кардани чунин гузариш хеле мушкил аст. онҳо наметавонанд Силваро дар чунин сатҳи баланди бозиаш аз зери бинии Гвардиола бикашанд. аз ин лиҳоз таваҷҷӯҳ ба Гюндаган равон шудааст. шартномаи футболбози олмонии турктабор тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. то қарордоди ин нимҳимоятгар тамдид нашудааст. дар бораи шартномаи нави Гюндаган хабарҳо қариб дида намешаванд, аммо гуфта мешавад, ки Гвардиола ба ин бозингар умед дорад. аз равзанаи хариду фурӯши зимистона дар сари масъала қарордоди нави Гюндаган дар шаҳри Манчестер кор хоҳанд кард. дастаи Париж Сен-Жермен мехоҳад ҳайати худро бозам қавитар намояд. барои пурқувват намудани қисматҳои гуногуни майдон рӯбарати дастаи шаҳри Париж омода ҳастанд, ки ба Галтие ва командаи ӯ дар равзанаи зимистонаи хариду фурӯш 100 миллион евро маблағ ҷудо кунанд. ин харидҳо пеш аз бозӣ бо дастаи Бавария хоҳанд шуд. ПСЖ мехоҳад мюнхениҳоро аз сайри роҳи худ дур кунанд. гап сари бозингарони се мавқеъ меравад. якум бояд дифоъгари марказӣ харидорӣ карда шавад. дар навбати дуввум як нимҳимоятгаре бошад, ки аз ҷиҳати физикӣ хеле сайқалёфта бошад. дағал гӯем ранги саг бидавад. сеюм ҳамлагари марказӣ. ҳуҷумкунанда барои он харидорӣ мегардад, ки дар баъзе рақобатҳои на он қадар муҳим тавонанд бозингарони ҳайати асосиро иваз кунад. маълум аст, ки бо нархҳои ҳозира ва шароити кунунии бозор ба 100 миллион се футболбози топро харидан номумкин аст. агар сухан дар бораи танҳо як футболбоз мерафт, ин гапи дигар мешуд. шояд парижиҳо бештар маҳз ба футболбозони хатти дифоъ таваҷҷӯҳ кунанд. харидои бузургро роҳбарияти ПСЖ ба равзанаи тобистона мемонанд. гуфта мешавад, ки тобистони оянда ПСЖ боз чандин ситораҳои тобонро ба сафашон ҷалб мекунанд. ба ҳамин тамом. бори давом, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал умнождаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.